Вообще здесь вот все фотографии из фильмов, но Марат Орипов овони наворгирии филм ва берун аз он бо гузашти 1 сол аз марги ҳунарманд ва коргардони синамои тоҷик ҳамсари ӯ Генавайте Орипова аксҳои нодирашро дар ҳуҷрааш овехтааст. мегӯяд ҳанӯз ба набуданаш одат накардааст. ой, веселый, безалаберный. Марат Орипов дар хона шахси хеле содда ва самимӣ буд. ҳаргиз бо фарзандонаш баҳс намекард. вай бо онҳо мисли дӯст буд. дар хона ҳамроҳи ҳунармандон ҳаргиз баҳси корӣ намекард. шӯхӣ мекарданду хурсандӣ. Детьми дружил. Марат Орипов офарандаи нақши рӯдакиву сино 1 соли қабл дар синни 83 солагӣ даргузашт. охирон рӯзҳои зиндагиашро ҳунарманд дар ин рахти хоб сипарӣ кардааст. ҳамсараш то кунун онро нигоҳ медорад. Ухожу вот куда-нибудь, выйду. вай 2 сол беморӣ бистарӣ буд ва то ҳол агар кӯча баромадам маро эҳсосе фаро мегирад ки бояд зуд баргардам, зеро Марат маро интизор аст. дилам барояш танг шудааст. ҳар субҳ аз тиреза ба манзилаш менигарам ва ҳамеша бо ӯ алоқа дорам. Все время с ним, так сказать, в контакте. охирин нақши офаридаи Марат Орипов дар филми Муаллим буд ки соли 2014 Носир Саидов бардошт. ҳамаи ин гулу бутаҳо парвардаи Марат Орипов ва ҳамсараш мебошанд. наздиконаш мегӯянд ки парвариши гулҳоро бисёр дӯст медошт ва ба ҳар куҷое ки сафар мекард як барг ё навдаи гулеро бо худ меовард ва инҷо парвариш мекарданд. мегӯянд замони бознишастагиаш вақташро бо об додан ва нигоҳубини ин гулҳо сипарӣ мекард. 1 сол аст ки Марат Орипов нест ва ҳамсараш кӯшиш мекунад ки ин гулҳо хазонро набинанд. Безумно любил животных. падарам ҳамчунин ҳайвонотро сахт дӯст медошт. дар кӯча агар ҷонвари бесоҳиберо бубинад ҳатман бо худ ба ҳавлӣ меовард. модарам ин ҷонварҳоро табобат карда бархе аз онҳо то охир дар ҳавлӣ мо зиндагӣ мекарданд. Продолжали жить во дворе. ин охирин аксҳои Марат Орипов бо наздиконаш аст. бо тамошои ин аксҳо наздикони коргардон аз қиссаҳои ҷолибиӯ нақл мекунанд. қиссаҳое ки то кунун шояд касе нашунидааст. Вот из фильма «Судьба поэта» есть момент, где аз филми қисмати шоир қисса мекард ки дар як лаҳзаи хондани суруд садо ва навор бо ҳам мутобиқат накардааст. ҳама гумон карданд ки падарам сурудхонӣ карда наметавонад, ҳарчанд вай овози хубе дошту зебо сурудхонӣ мекард. дар шакли аввали ин филм суруди дигаре сабт шуда буд, аммо ҳангоми танзим Борис Кимягаров тасмим мегирад ки дар ҳамин лаҳзаи филм суруди дигареро гузорад. ба ин далел номутобиқатӣ сурат гирифт. произошло несинхронное произношение у отца. дӯстон ва наздикони Марат Орипов дар рӯзи маргаш ба зиёрати манзили охираташ рафтанд, дуо карданд, гул ниҳоданд ва қиссаҳояшро ба ёд оварданд. Путешествовали вместе, мы могли... маратро сахт пазмон шудам. бе вай бароям ҷаҳонтира аст. мо 40 сол бо ҳам будем ва то ҷое ба маънии хубаш иғвоангез ҳам будем, зеро метавонистем барои харидории нон озими Ӯзбекистон шавем. мо ҳамроҳ ҳамеша хушҳол будем. Весело всегда.